Ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали Dom TJ. Дӯстони азиз, айни ҳол қарор дорем дар ноҳияи Файзобод, маркази ноҳияи Файзобод, ина марҳамат аз ин тараф Тоҷиксодиротбонк, аз ин тараф бошад ҳукумати ноҳия ва нишон. Дӯстони гиромӣ, имрӯз пешкаши шумо квартираҳои фурӯширо мекунем дар ҳамин дом ҷойгирастанд ва кредитам метиҳанд бо нархи дастрас дар маркази ноҳияи Файзобод, ина марҳамат худи дом. 6 этажа дом мебошад, новостройка, дар якум ошонаш магазин, 5 дигар ошонаш хонаҳои истихоматӣ мебошанд. Сурохаш ҷои беҳтарин мебошад маркази ноҳия. Ина дӯстони азиз, аз ин тараф чӣ хеле ки мебинед нишон ва байрақ. Якчанда хонаҳои фурӯширо аз ҳамин дом пешниҳод мекунем имрӯз. Боз дӯстони гиромӣ, кредитам доранд, барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, ҳамашро ба пуррагӣ мефаҳмонем. Инҷо бошад қафои дом, чӣ хеле ки мебинед ҳам пеши дом, ҳам қафои домда трезаҳои калон аст. Дар як падест ҳамагӣ 4 дар хона ҳаст, дута 76-25 квадрата, ина марҳамат якум гиш ва дуюм гиш, ҳардушон 76-25 квадрат мебошанд. Иш дӯстони азиз 83 квадрат ва иш бошад 65 квадрат. Марҳамат аз 76-25 квадраташ сар мекунем. Инҷо ҳоҷатхона, ҳамом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва дӯстони азиз кухнӣ. Дар ин дом ҳама хонаҳо духонага мебошанд, ҳамаи хонаҳошон калон. Инҷо бошад ҳамом, якум ҳуҷра ва дуюм ҳуҷра. ва чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, балкон ҳам ҳаст. сеюм ҳуҷра, дӯстони азиз, хонаҳо духонага мебошанд, сеюм ҳуҷраҳошон кухнӣ. худтон интихоб мекунед кадом ҳуҷра мехоҳед кухнӣ кардан. хеле ки диден шкатур, монтаж, перегородка, проводкаш ҳамаш кардагӣ, гузарондагиянд, свет, обшам ҳамавақта мебошад. ин хона бошад масоҳаташ аллакай 83 метри квадратӣ. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳамом, сеюм ҳуҷра ва дар ин тараф бошад ҳоҷатхона. акнун гап мезанем оиди нархҳо. дар рӯи экрантон ҳозир буромад дӯстони азиз, дуюм ошона $300 мебошад нархи 1 метри квадратӣ, сеюм ошона $290, чорум ошона $280, панҷум ошона $270 ва шашум ошона $260. чӣ хеле ки диден нархҳо аз ошона вобастагӣ доранд, чанд хай болотар равен, ҳам қадар арзонтар мешавад. боз хотиррасон мекунем ки дом лифт надорад. ҳама хонаҳоя ҳоҷатхона бо ҳамомуш алоҳида мебошанд ва ҳар як хона балкон дорад бо трезаҳои калон. дома бо сифати бениҳоят баланд сохтагиянд ва чӣ хеле ки мебинен 1.5 ғишт хати сохтагиянд, ғишти пухта хати. масоҳати ин хона 83 метри квадратӣ буд дӯстони азиз. акнун мегузарем ба хонае ки масоҳаташ 65 метри квадратӣ мебошад. дар лестничный площадка аз ҳама масоҳати кам ҳамин гуна хона дорад, дар ҳар як ошона ҳаст. инҷо ҳоҷатхона бо ҳамом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва сеюм ҳуҷра. чӣ хеле ки дар саршавии навор гуфтем, кредитам доранд, 50% суми хонара пеш пардохт мекунен, 50% дигаша то 6 моҳа месупорен. дар як ошона масоҳатҳои 76-25 квадрата ҳаст, 83 квадрата ва 65.5 квадрата ҳаст. лекин дӯстони гиромӣ, дар дуюм ошона боз хонаи 114 квадрата ва 86 квадрата ҳастанд. ҳозир баъди ҳамин хона ҳавая нишон медиҳем. балкони калон доранд. хонаҳояш катур, монтаж, перегородкаҳошам кардагӣ, проводкаш гузарондагиай, свет, об ҳамавақта, канализатсияам дорад. акнун мефаҳмем ба дуюм ошона. дар дуюм ошона қарор дорем, иш 114 квадрата ва иш бошад 86 квадрата мебошад. планировкашон фарқ намекунанд, фақат ки квадратурашон зиёдтар мебошад, балкони калон доранд ва меҳмонхонашонам калонтар.
марҳамат, чӣ хеле ки мебинед меҳмонхонаи бениҳоят калон аст. ва дар ин ҷо нехали балкони калон дорад. Аз ин ҷо як манзараи зебо дида мешавад. ина дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед ҳукумати ноҳия дар назди хона. дӯстони азиз, ин балкон аз ду хона мебошад. аз ин тараф як перегородка мекунен, як девор мекунен то ҳами оҳана. ин тараф аз хонаи 114 квадрата ва ин тараф бошад аз хонаи 86 квадрата. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран рақамҳои 887 00 32 32 WhatsApp Viber доранд, рақамҳои 900 08 0908 WhatsApp Viber ва имо доранд. маълумоти хонаҳоро боз як бори дигар такрор мекунем. Дар як падест ҳамагӣ 4 хона мебошад. дута 76 25 квадрата, якта 83 квадрата ва якта дигар 65.5 квадрата. боз дар дуи мошина 114 квадрата ҳаст ва 86 квадрата. нархҳо бошад дар рӯи экран аз 300 то 260 доллар нархи 1 метри квадрати мебошад. дом, свет, обуш ҳама вақта мебошад ва канализатсияам дорад. ҷойгир аст дар назди ҳукумати ноҳия, маркази ноҳияи Файзобод мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занен, кредитам метиҳанд 50% ҳозӣ меспурен, 50% дигаша то 6 моҳа. назди роҳи калондай дар наздикиш мактаб, садик, бозорча ҳамаш ҳастанд. ба ҳамин набор мо набуд мекунем. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. то боздид, барори кори шумода худо нигаҳботон боша. Dom TJ ҳамин домро тавсия метиҳад.